салом бинандаҳои азизи озодӣ, умедворам хубед ва рӯзи хубе хоҳед дошт. имрӯз 16 феврал аст ва барномаи навиди бомдодиро аз душанбе ман Сарвинози Рӯҳулло тақдиматон мекунам. нахуст сархати хабарҳо. дар Олмон 5 тоҷикро расман ба узвият дар Доиш муттаҳам карданд. дар масъалаи узвияти иттиҳоди Авроосиё мавқеи Тоҷикистон дигар нашудааст. Тоҷик Эйр гуфт, аз кормандонаш ҳудуди 8 миллион сомонӣ қарздор шудааст. додситонҳои Олмон рӯзи душанбе гуфтанд, ки 5 шаҳрванди Тоҷикистонро расман ба узвият дар гурӯҳи Доиш ва фаъолият дар ҳалқаи ин созмон дар Олмон муттаҳам карданд. дар баёнияи додситонии кулли Олмон, ки рӯзи 15 феврал нашр шуд, омадааст, ки додситонҳои федералӣ парвандаро рӯзи 1 феврал ба додгоҳи шаҳри Дюсселдорф супориданд, ки моҳи гузашта дар ин ҷо як шарики ин 5 нафарро бо гуноҳи узвият дар гурӯҳи Доиш, таъсиси ҳалқаи созмон дар Олмон ва тарҳрезии 2 ҳамла ба 7 сол зиндон маҳкум карданд. бар асоси муқаррароти қонунии Олмон номи муттаҳамонро пурра ошкор накарданд. ба қавли додситонҳо, ин ҷавон ҳамчунин шахсан дар ҷалбу ҷазби аъзо ба Доиш ва боз кардани роҳ барои таъсиси ҳалқаи созмон дар соли 2019 кӯмак кардааст. ба гуфтаи додситонҳо, ҳадафи ин гурӯҳ, ки бо раҳбарони Доиш дар Сурияву Хӯросон иртибот доштааст, анҷоми ҳамла дар Олмон будааст. 4 нафар аз ин ҷавонони тоҷикро моҳи апрели соли гузашта ва 1 нафарашонро моҳи август дастгир карданд. вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Сироҷиддини Муҳриддин гуфт, Тоҷикистон дар бораи шомилшавӣ ба иттиҳоди иқтисодии Авроосиё чӣ тасмим гирифт. ӯ дар нишасти матбуотӣ тавзеҳ дод, ки тасмими Тоҷикистон дар бораи шомилшавӣ ба иттиҳоди иқтисодии Авроосиё чӣ шуд. гузоришро дар ин бора ҳамкорамон Бароди Юсуфӣ тақдим мекунад, ки дар нишасти хабарии Вазорати корҳои хориҷӣ ширкат дошт. вазири хориҷаи Тоҷикистон мегӯяд, мавқеи Душанбе дар масъалаи ворид шудан ба иттиҳоди иқтисодии Авроосиё тағйир наёфтааст. Сироҷиддин Муҳриддин дар нишасти хабарии ниҳоди зери раҳбарияш гуфт, дар масъалаи шомилшавӣ ба иттиҳоди Евразист мегӯем, ки иттиҳоди Авроосиё, иқтисодии Авроосиё, ҳамина гуфтанӣ ҳастам, ки мавқеи мо дигар нашудааст. ҳамун гурӯҳи байни идоравӣ оиди омӯхтани ҳамаи ҷавҳаҳои ин масъала фаъолият дорад. мо ин гурӯҳ гӯем, ки минбаъд низ тамоми ҷавҳаҳои ин масъаларо омӯхта пешниҳоди ҳукумат пешниҳод мекунад. вазири умури хориҷии Тоҷикистон сару садоҳо дар мавриди шартгузории Русия ҷиҳати барқарор шудани парвозҳои маъмулӣ миёни Русияву Тоҷикистонро рад кард. Русия ягон шарт мондагӣ нест барои парвозҳои маъмулиро ташкил кардан, ки шумо ҳатман ба иттиҳоди манаи иқтисодии Авроосиё дароед, баъд мо ина мекушем. ин нодуруст аст. ин дар ҳолест, ки аз назари бисёре аз шаҳрвандони Тоҷикистон, ки аз бозори кори Русия вобаста ҳастанд, узвияти кишвар дар созмони Авроосиё метавонист ҳузури бемушкили онҳоро дар хоки Русия таъмин кунад. муҳоҷирота ҳамин қашфдостон меғалда, ки мияд патент даводав намекуна, патент намеспора, я налог чӣ намеспора, масалан як регистрация қатъи мекарда. Русия аз соли 2014 замони таъсиси иттиҳоди иқтисодии Авроосиё Тоҷикистонро барои пайвастан ба он ташвиқ мекунад. ин иттиҳод, ки нахуст 3 кишвар Русия, Беларус ва Қазоқистонро дар бар мегирифт, соли 2015 бо пайвастани Арманистон ва Қирғизистон қаламраваш васеътар шуд. Тоҷикистон то ба ҳол ба ташвиқҳои Русия барои пайвастан ба иттиҳоди иқтисодии Авроосиё бо ибораҳои кӯтоҳи меомӯзем ва суду зиёнашро ба кишвар месанҷем посух додааст. узвият дар иттиҳод интиқоли озоди мол, хизматрасонӣ, сармоя ва нерӯи кориро миёни кишварҳои узв пешбинӣ мекунад, вале бархе кишварҳои узв мисли Қирғизистон мегӯянд дар фикри тарки ин созмон ҳастанд, чунки бо сабаби пеш омадани мушкилоти иқтисодию сиёсӣ бо Қазоқистони ҳамсоя шарту шурути созмон дуруст иҷро намешавад. як мушкилии ҷиддии дигар дар нобаробарии вазъи иқтисодии кишварҳои узв аст, ки дар даромадҳои гумрукиву иқтисодии дигар кишварҳо таъсиргузор мешавад. раҳбари корхонаи хоҷагии манзилию коммуналӣ гуфт, нархи об соли ҷорӣ дар кишвар боло нахоҳад рафт. ҷамшед Табарзода дирӯз 15 феврал зимни нишасти хабарӣ иттилоъ дод, ки дар баробари об ҳамзамон нархи партовкашонӣ низ бетағйир боқӣ хоҳад монд. шароите ки мана имсол омад,
ҳаминро ба инобат гирифта инчунин супориши ҳукумати ҷумҳурӣ ҳам ҳастае ки соли оянда тариф ягон хел бояд бардошта нашавад. ака имсол мо барои тарифа бардоштан ягон хел ҳоли нақша надорем. ӯ гуфт ҳарчанд тарифҳо паст ҳастанд ва ҳатто хароҷоташонро ба пуррагӣ намепӯшонанд, тасмими боло бурдани нархҳоро дар соли 2021 то ҳол пешбинӣ накарданд. бори охир арзиши хизматрасонии обрасонӣ дар кишвар соли 2018 афзоиш ёфта буд. дар Тоҷикистон низоми ҳисобкунии тарифҳо бо назардошти се категория истифодабарандагон, хонаводаҳо, ташкилотҳои буҷавӣ ва ташкилотҳои тиҷоратӣ сурат мегирад ва ҳамчунин тарифҳо барои ҳар як ноҳия ва шаҳр гуногун мебошад. ҷамшед Табарзода ҳамчунин дар идома гуфт ки дастрасии сокинон ба оби нӯшокӣ дар 2 соли охир 3.5% бештар шудааст. масъулини корхонаи хоҷагии манзилию коммуналӣ гуфтанд, ҳоло 65% аҳолии шаҳрнишин бо оби пок дастрасӣ доранд, аммо ҳанӯз ҳам мушкили сокинони деҳоҷойҳо дар сатҳи 32% ҳал нашуда боқӣ мондааст. ширкати Тоҷик Эйр дар назди кормандонаш 7.8 миллион сомонӣ қарздор шудааст. дар ин бора намояндаи ширкат дирӯз дар нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод. ба гуфтаи масъулини ширкат дар соли 2020 харҷи ширкат нисбат ба даромадаш бештар будааст. Тоҷик Эйр дар соли 2020 126 миллион сомонӣ даромад ба даст овард, 140 миллион сомонӣ хароҷот намуд, омадааст дар хабарнома. масъулини ширкат гуфтанд, дар соли гузашта Тоҷик Эйр 40 000 мусофир интиқол дода ба кормандонаш беш аз 13 миллион сомонӣ музд пардохт кардааст. гуфта мешавад, феълан Тоҷик Эйр танҳо як ҳавопаймои кошоям AN28 дошта, боқӣ монда ҳама таъмирталабанд. ширкат масъалаи пардохти 7.8 миллион сомонӣ қарзи маоши кормандон ва таъмири ҳавопаймои Boeing 737-300 ва Boeing 737-400-ро ҳал талаб медонад. қудратиҳои Чеченистон моҳи январи соли 2017 пеш аз эъдоми ғайри додгоҳӣ чандин ҷавонро дар рӯбарӯи дурбин маҷбур карданд, ки ба гурӯҳи террористии Давлати Исломӣ байъат кунад ва сипас аз он рӯй гардонанд. Нашрияи русии Новая газета дар як таҳқиқоти нави худ бо истинод ба асноди Вазорати умури дохилии Чеченистон навиштааст, қудратиҳои ин кишвар як қатор гумонбарони ҳалокшударо зинда дастгир карда буданд. дар ҳоле ки дар гузинаи расмӣ ин чиз қайд нашудааст, Новая газета тобистони соли 2017 хабар дода буд, ки шаби 25 ба 26 январи ҳамон сол дар Чеченистон 27 кас кушта шуд. Ба иттилои нашрия, қудратиҳои чечен кушташудаҳоро баъди як ҳамла ба кормандони пулиси ин кишвар дар натиҷаи амалиёте зинда дастгир карда буданд. Нашрия моҳи апрели соли 2017 рӯйхати 30 сокини кушташудаи Чеченистонро пешниҳод карда буд. мақомоти тафтишоти Чеченистон ҳалокати 4 касро тасдиқ карданд. 3 тани дигаре, ки дар рӯйхати нашрия буданд, зинда дастгир шуда, охирҳои моҳи феврали 2017 дар як иқдоми зидди ҳамҷинсгароёнаи маҳаллӣ кушта шуданд. ду ҷиноҳи парлумонӣ дар Ӯзбекистон пешниҳод доранд, ки барои даъвати оммавӣ ва бетартибӣ ва хушунат ҷавобгарии ҷиноӣ ҷорӣ карда шавад. Алишер Қодиров, раиси шӯрои марказии ҳизби миллии Тиклиниш гуфт, ки ин пешниҳодро ҷиноҳи миллии Тикланиш ва адолат ироа карданд. ду ҷиноҳи парлумонӣ пешниҳод кардааст, ки барои даъват ва бетартибӣ ва хушунати оммавӣ ҷарима, корҳои ислоҳӣ то 2 сол, маҳдуд кардан аз озодӣ аз 3 то 5 сол ва ё маҳрум кардан аз озодӣ аз 3 то 6 сол таъин карда шавад. ҳамакнун бар асоси пешниҳоди вакилон барои даъвати оммавӣ тавассути расонаҳо, шабакаҳои коммуникатсионӣ ва интернет ҷавобгарӣ таъин мешавад. соҳибон ва муҳаррирони сомонаҳо ва блогерҳо вазифадор хоҳанд шуд, ки даъват ба бетартибии оммавӣ ва хушунатро дар саҳифаҳои худ нашр накунанд. ҷуфтҳои ширкаткунандаи даври ниманиҳоии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон 2021 аз рӯи натиҷагирии бозиҳои даври сеюми марҳилаи ниҳоии мусобиқа, ки рӯзи 15 феврал дар варзишгоҳҳои марказии шаҳрҳои Душанбе ва Ҳисор доир гардид, муайян шуданд. Ба иттилои дафтари матбуоти Федератсияи футболи Тоҷикистон, дар гурӯҳи А дастаи Истиқлоли Душанбе бо 9 имтиёз мақоми аввалро касб кард. Истиқлол дар даври севум ба Равшани Кӯлоб бо ҳисоби 4-0 пирӯз шуд. Равшан бо 6 имтиёз ҷои дуввумро соҳиб гашт. Ҳарду даста ба нимфинал роҳ ёфтанд. Дар гурӯҳи Б дастаи Хатлони Бохтар, ки бо 6 имтиёз ғолиб шуд, ба нимфинал роҳ пайдо кард. Бонки Миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 16 феврал чунин таъин кардааст.
бинандаҳои азиз, ин буд хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон ки дар барномаи Навиди бомдодӣ тақдими шумо шуд. матлабҳои аз ин ҳам бештари моро метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ ва саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед.